ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба влоги имрӯзаи мо. Видеои мо сар мешавад. Хеле гулдастаи зебо. Шавҳари ман шукрона худо ки сог саломат хонаи худоро зиёрат карда омадан. ҳамон рӯзе ки ман конференсия доштум шаҳри Тюменда соат 12 саҳараш кати шавҳарам ай ҳаҷ омадан. заодно ай Москва либосои маро чизе ки ман заказ карда будам барои пушта рафтанам овардан. бениҳоят конференсиямон нағз гузашт. Кадоме ки дидагӣ боша видеоша парофтагӣ будам. як ҷаҳон мотиватсия гирифтем барои худмона, первую очередь барои командамона. ина вознаграждениямон додан, худам да директорам да додан. бениҳоят хирсан шудем. ана ай ҳаҷ шавҳарам финики овардан, бисёр багажшона фуромӯш кардиан. амун авиакасса намедонам чӣ хеле ки чон пешакӣ омадан багажшона баъд як рӯз баъд роӣ кардан. ана ми саҳар багаж оварда додан. хеле финики овардан, бисёр финики овардиан. финики онҷа бо вообще дигар хел ҳар вақт ай магазин мегирем мулоиман чиқадр ино сахт ранги мавис шидиан. хушрӯ ба маза бо королевский финики будай дароз ана ин хелакош. оби замзам овардан, абая овардан, мада сатри хеле дарозе ки ай миён поёнакам хеле овардан. беҳад хушрӯ нишонтон метим влогои ояндада иншолло. абая ҳам хеле сабука ки хушрӯ хонада чанд қапушта гашта. тобистон шава тез дар тобистон нағзайда сабука ки хе салқин мегира. ба ҳавои ба фикрам ҳамуҷа ваштагайда имина духтагишан чӣ арабистон гарма ёхи тобистонда. ин бачаи мара бинен айчаш ёд гирифтай телефон дадаша мегира дара видео кинем телефон дадасташ бихира суратгирӣ давай синимат видео кардан. ана ми хеле дуо кинем ки морам рафта зиёрат кинем хонаи худора. ҳам хеле сайргашт карда биёем арабистонда. ҳамаи шумодам насиб кунам ин рӯзо. барфа бинед. ҳаво халқина ки бад несте барои миваштесте ов шидесте. тамошобинони азиз, инҷа камтар тарсахон кардестам. хуштомадон хона омадан дар дигар шаҳр будан. чанд боро пурсидем ки хуштомадон куҷотан. Тюменда набудан. на як ду рӯз шуд омадагишона. рафтан шавҳарам оварданшон. ами хеле гулдастаи мара бинен чӣ хеле шида. камтар хомӯшурбо партофтам. ҳозир шида якҷоя суҳбат карда очамам ай омадагишон надидагӣ будан. дар дигар шаҳр ки будан нав отпуск гирифти омадам ҷа кор мекардан. як моҳа отпуск додиян омадан хабаргирӣ. инҷа дастахони хоксоронаи мо намама казаштем. вале дар ният аста ки курпача заказ кунам стулма бурдагием да ваяй хонаи заминияй. ин квартира да ак временна истодагием барои ми бисёр чизори роӣ кардем. ам дута курпача дорум бо артишом яхела нестай. вале худо хоҳад хонаи хумон гузарем баъд комплект заказ мекунам. инҷа шашлик заказ кардам. онҷа заказ мекунем мепазан свежи баъд рафта мебиёрем. шашлики хуҷанд наздики хонада заказ кардам. шавҳарам рафта нодира гирифтани онҷа гирифта овардан ябора. ама хеле шашликош ба маза, шашлики хуҷанд. чиста ҳамон тоҷикистонда мехӯрдем ам хеле яй. як ҷой дигар рафта будем шашлик хӯрӣ. гараза қимата ин шашликода оне ки мазаш ранги инне. ранги шашлики инҷа хушроне. ин пилтаи ами соҳиби хона квартира ки нав гирифтем пилташам хеле простоя ки майдаакай ош мекунам. гуфтам вале хушро мебия не бия гуфта шашлик заказ кардам барои пекаҳа. духтаро ма пунг буда чи борома гирифтани омадам. ду коробка. ин як коробка поёнда. яташ болода. хайрат ки дига ҷо нарафтем. беҳад ами занак ки пунг буда чида. вайш нағзайда муомилаш нағзай. даже заказата практикадагиам набоша боварӣ мекунада. меёри заказа баъд кае ки мақсад вай шиди меспори пилша. хаку як ду рӯза дада ихе долгам. тенита мекунӣ ма даверияша дар омадагиам. таки по пути бошум медирам заказа мегирам. баъд хона рафта оплатит мекунам ша.
ببینیم برف داده اوش دیسته ای سوزه خریستم ترکترو کارگرو تازه خریستم عبدالو چایی مو چه شایی قندلوتی او چه شای هازی نام بدرم بگیرم سین دیزید پیاد پوتیتی тоже одинаковые сена. сладкие они Здравствуйте. здравствуйте Ой, как ты? Привет. малыш ой посуду довезли да опа красота абу абуча дромадам овощи фрукти но негарам гирифтам ангуру банана майда чайда куда гирифтам анака тарафи хона шагат мекунем магазини для дома даромадани будам вали баём борон бисёрай ин дафъа худо хоҳад яда чи барои ваннара гирифтанӣ будам барои сачоқам хачидро кашол кардан ин хали ҳафсак кружочек мемони клей мекунӣ деволдам хали гирифтанӣ будам афсуски борон вазбини бачи да таку таман ҷона мешава коробка калон так дамондам е абдулчая пеша пур кардам духтаро заказуем мекушоем Не трогай. аймада кудако бехармон кушоем мегашия мегум ки барои шумо нестаст куда интересно распаковать Абдулози распаковка мина кой бар хуйка Абдуло шахайта бозика Здорово. духтаро даиҷа ош кардам камтарак як 800 грамм бринҷа тарта ош кардам ки ошум шилла нашава беҳад систай пилташам хе оста гӯем картошкара ним соат бирён мекунӣ як картошкая ва ош чи хел мебия гуфтам хел хай кардам рисковат карда ки ош хушро омад ам хел обшо вообще кам дохтам ош хушро омадам хел таъриф кардан худан чанд қашидами кучу ва якати аврабдем оши хонагирам ёд кардем духтаро инҷа ма торговый центр рафтестам соат мода 5:30 мехе ники шавш дега бини рӯзо калтак шудаган шаво дароз дарро бегаҳ мешава рафта бачаҷонам да нодирҷон да як вай гирам утеплёни брюкои астако як курткаш дата курткаи хишро дарози калони хишро дора ана ба ёш майда шида брюкошон майда шида ина ман растем духтаро торговый центр островда вази по бургум мерам ҳамҷа тез мегирам шустра почта рафтам дар кор зимние штанишки 3799 рубл як мана мехост тоқа планета дадидам вайро
بروکورا 700 چند روبلی. یکی افسوس که размер نیفت. اختارو بو بلگم ده عکس رفته است. دو تا چیز میگیری، سیمش پدرکا. من نمیگم پدرکاش نمیشه واقعا 800 روبلا دیگه. هم گفتم یکم چیزی نقص نیفتم. همین کم بنزین شما خوشی داد. یا تا بروکی جینز گرفتم نادیرده. درنش 3 میلیونه. 1400 میخوای نرخش. انا چی گرفتم با؟ کم بنزین گرفتم. کم بنزین گرفتم شه. خیلی میبرم کمشته باشش. ای همه کلانش گرفتم. اینجا ویا معقول شده که так решить. Не качаем хорошо. كيف خلصو عبدالله ضرب все. هادي نايرة хорошо. من هيك كومبليكتورة معقولة مش ده. قد يقولوا كاكوشونا 1500 رو بگیم. همین نگیرم و یگیرم. اینایشم خوش رو قطعی بروکشه. بیام رو گیرم یه размер کلان برای بهارشو میپوشم. میشه گیرم. این نقص باشه یا کم بنزین نقص باشه. خودم کم بنزین رو نقص ببینم. 80 این 86 یا کم بنزین نگیرم 86 برای بهار. ایم دیتا هر دشم خوشم نمیدونم کدوم میشه گیرم. این دخترها گرفتم کم بنزین یا بروکا کم بنزین برای عبدالله. 4800 چند شده. پس تمام سایتلو بین واسلو گرفتم. میره ولی розпаковка میکنم. عبدالله اوه مای داجا. عبدالله داد تند نینین چی نه خریدیم. آنا عبدالله چی خریدی؟ پوش عبدالله میره. پوش تستیزم. دخترها ای پشت پاپوتی گرفتم заказ ما. ای سایت любимый Василек. Подарка заказ кардам. Бисёрш подаркай. Тоҷикистон рафтестем. Пастельни белье заказ кардам. Ман хел либоса барои кӯдакора. Азик шудани шонтон метиём. Силкаш ҳама вақт дар якум комментария закреплено мешавад. Духтаро даромада заказ кунед. Шуморам чизе ки дар кор боша. Чен аз ки заказ кардам румолак. Зимистон шуда тез гириб мешавад кӯдако. Ози хидмам на овозон бинед. Гириб шидам. در یک ماه چند بار گریب میشم نمیدونم چی به ویتامین نمیرسه آفتاب نمیرسه فقط در درون خانه ایم. این یک کاستیوم برای عبدالله جان زکاس کردم. اینش خشروک یک ساله دا زکاس کردم. دتونش هم خیلی تنگه که خشروده می размерش ممکن уже وایداد بهارود نشه باشه. من یک تا размер ماندگی بود زکاس کردم. Двух ниткай ба фикрам материалаш тканаш начоси паст как дора хей начос хаос нестай барои баҳору тирамоҳо хушрой нера молокора бинин якташ 10 рубл духтаро фикрам ки 10 дона заказ кардам. ана ек костюма барои ҷиян заказ кардам. чиқар гуфтам тоҷикистон рафтестем падарка қати брукшаи брукаш сиёҳай двух ниткай качествош беҳад нағзай духтаро. даромада шуморам заказ кунед ҳатман. ози ҳаво хунукшида вақти ҳам хеле чизоай айтяги курткаошон мепӯшон гармка ки хушрӯ. ана ин футболкара қати шортикаш барои нодирҷона. нодира қатим намебарам қайтадаш меиста хштомам ҳами хонада то омадама нигоҳ мекунан. Тоҷикистон ози ҳаво хунукай чӣ хеле бача ғамтияй
хулигане. рафтаги ман намефаҳмадам ам я ҳафтаи намерам мебиём. лучи ам я ҳафта садиграва нақстаре хонаи гармакда унҷа ҳаво хунук шароит нест. серано светози киштестан гуфтестан. унҷа рафта азоб мекашам сета кӯдакати дадаш намерава. лучи амҷа иста бароям сади кишт заказ кардам. запасошкати бурдаам ваешта мемонам шкафчи кишта то омадан мапуша. яъне киртачарам ҷиянамда заказ кардам. дата чиза ҷиянамда заказ кардам. иноя абдуллоҷонда заказ кардам. эзорчо беҳад качествоаш нағзай духтаро. резиноша бинен чӣ хел ғавсакай паҳмакай резиношон. ам хел шута вай мекунӣ мепушонӣ ҳичи намешава. материалш на пад мезана на безеб мешава на кушод мешава. майдатарша заказ кардагӣ будам. оли абдулло майда буд заказ кардагӣ будам. 74 буд ба фикрам размерош. оза танаш уже танг штекай намешава. ин калонтарш 86 заказ кардам бо. ана киртара нозияда заказ кардам. уже дуруни хонада мепуша. дата пастелни бельё заказ кардам. не футболкаи Нодирҷон. яктам хел зард футболкаш заказ кардам, якта футболкаю шортик. ин бачаҷон наебарам дилмам хеле наҷдестае хай бо барои худаш нағз ки инҷа гармакай хонао батариё гирон кардагӣ шароити Россия нағзтарай кӯдакои майдакатӣ унҷа мерай азоб мекашӣ гуфта очам вай кардан хай иншоалло я ҳафтаи наҳай рафта мебиём бударав. ин нозиям беҳад зиқоқай. ин оча гуфта ҳар рӯзам я соат ягум ҷоравам магар ҳам қазиқ мешавам ҳам мезиқаги барои ми рақати мебарам ҳам духтари нағзаи ғам намедия ранги Нодир. инай пастелни бельё бинен нархошон ҳами 2300 2000 1800 ҳами хелай духтаро нархои пастелни бельё тканошон вай паплинай. вақте ки шумо амҷа раздел медроен амҷа меню дора. менюда медроен ҷои пастелни бельё медроен амҷа навистагиай худаш таги ба таг кофтан мегирин ҳамаш меброя. амҷа медроен сатин ҳастай биаз ҳастай паплин ҳастай шумо паплина вибирад мекунен медроен таги ба таг ами якта сурата зер карда тагша бо нигоҳ мекунен якта сурата зер карда тагша нигоҳ мекунен меброя. ами кирторам даже чизе ки шумо даркора даже ам пайскавӣ кишта нависен меброра. бисёри подписчикои ма ватсапда менависанд ки шумо яке ҷо ёфтен чӣ хели диден мо намеёбем ам чизора даромада нигоҳ кунед иншоалло ки меёбен. ам поискавӣ кишта нависен пастельни бельё платье для девочек футболка комплекти ҳам хеле чизо нависен чизе ки шумо даркорай меброра сразача намуча таги ба таг кофтан гирен меброра ҳамашон. ҳам хел размери мехостагитон чизи мехостагитон ба корзина поёношта корзинада меброя дохил мекунед. инаин пастелни бельё 2,5 евро ҳай. ин дивани ки мада блошка шудаги майдаакаи барами айн поёношка шолшидай паплинай тканаш 2300 рублай нархаш 2350 рубл буда мехел буд беҳад малоимаки хушрӯй. инам падарка ҳай благодаря фабелик ма часто тоҷикистон мерафтагӣ шидам ам хел конференсиё мешава ва ё мешава даъватмон мекунанд мехоҳам барои мотиватсия худам барои мотиватсияи командам равм иштирок кунам. ана чекома гирифтанӣ мерам иншоалло ки чандта званира закрит кардагиам рафта иштирок карда як ҷаҳон мотиватсия гирифта мебиёем худо хоҳад. анам хел духтарои азиз чизе ки дар кори сайти любимый Василёв ссилкаош дар якум комментария закрепленое даромада заказ кунен. кадоме ки дар компания фабели кор кардан мехоҳа ҳамроҳи ма дар командаи ма дар номерои ма нависен ҳама вақт номерои ма дар болои экран навистагиа иншоалло ки якҷоя кор мекунем ҳама нозикиҳои кора мефаҳмонамтона. дар ҳамин ҷақати ҳамаи шумо хайри хуш мекунам. видеои оянда раи тоҷикистон интизор бошен. то видеои оянда раҳмат барои суханои беҳтаринтон ки дар таи ҳар як видеои мо менависен. раҳмат ки видеои моро тамошо мекунен дастгирӣ мекунен. худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.